тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Бисёр аз тамошобинон илтимос карданд ки то ки булочка тайёр кунем. Ва имрӯз ҳамроҳи як намуд булочкаи хеле осон ва булаззатро тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои ба мо лозим аст шакар, тухм, шир, дрожжа, равған ва орд лозим аст. Хуб, дар аввал ширро каме гарм мекунем. Аҳамияти ки то ки шир ҷӯш набошад, то ки дрожжаҳои мо насӯзад. Хуб, ширро меандозем, дрожжаҳоро низ меандозем, шакарро низ меандозем ва тухмро низ омехта мекунем. Ва акнун ҳамаи маҳсулотҳоро омехта мекунем. Каме шакарро об мекунем ва акнун ордро меандозем. ҳамаи маҳсулотҳоро омехта карда хамир мекунем. Хамирро каме омехта кардем ва акнун равғанро низ меандозем. Ҳамаашро акнун омехта мекунем. Ҳаракат кунед ки хамирро на он қадар сахт, балки мулоим кунед ва баъд булочкаҳои шумо низ ҳамин хел мулоим меоянд. Хамирро тайёр кардем ва акнун дар ягон ҷои гарм дар муддати 1 ё ки 2 соат хамирро мемонем ки то ки каме дам гирад. Тамошобинони гиромӣ, хамири мо ҳам аллакай тайёр шуд, яъне дам гирифт ва акнун хамирро ба кулчачаҳо тақсим мекунем. Ман аллакай хамирро ба кулчачаҳо тақсим кардам ва акнун яке аз кулчачаҳоро гирифта тунук мекунем. Шумо хоҳед бо ягон тиракча, хоҳед бо даст. Ман ҳамин хел бо даст тунук мекунам. Акнун кулчачаро ки тунук кардем, ба дохили он ман каме сливичное масло ва шакар мепошам. Боз шумо метавонед ягон намуд варенӣ, каме сливичное масло мемолем ва каме шакар мепошем. Ва акнун ана ҳамин хел мепечонем. Ва акнун ана ҳамин тавр болои ҳам мегузорем ва акнун мебурем то охир, каме охирашро мемонем ва ана ҳамин хел хамирро мебурем ва баъд ана ҳамин намуд мекушоем. Булочкаҳои мо ана ҳамин хел зебо мешаванд ва ба листи тафтон мегузорем. Баъд ана ҳамин намуд мекушоем хамирро. Булочкаҳои мо хеле зебо мешаванд. Акнун ба булочкаҳо тухм мемолем. Боз ками дигар кунжут мепошем. Акнун ба тафтон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 20 дақиқа тайёр мекунем.
тамошобинон гиромӣ, булочкаҳои мо ҳам тайёр шуданд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, дили соф ва сиҳату саломатӣ хоҳонам. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.